чорхонагаи фурӯшӣ бо ҳамаи чизу чорааш дар домҳои мустаҳками советӣ. Дӯстони азиз, домҳои дӯстдоштаи шумо. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. ҳозир суруғаашро нишон медиҳем, ба шумо махкум мешавад. хона дар 64 микрорайон ҷойгир мебошад, рӯ ба рӯи бозори Корвон, ноҳияи Фирдавсӣ. инҷо худи бозор, поёнтар автоцентр ва аз ин тараф зебошка. хонаи фурӯшимон дар қафои маркази савдои Душанбе ҷойгир аст. бисёр бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои имрӯзамон мана ҳамин трезаҳо мебошад. ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюму чорум ҳуҷра ва дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва балкон. дӯстони азиз, аз рӯи нақша планировкаи домҳои советӣ чорхонагоҳо мана ҳамин хел мебошад. яъне якуму дуюм ҳуҷрааш якҷоя кардагӣ, дар ҳуҷрат чор хонага омадагӣ аст. масоҳати умумии хона зиёда аз 80 метри квадратӣ мебошад. дар сеюм ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат аст. ҳуҷратҳои хона 100% қоидавӣ. трезаҳои хона пешу қафои биноя нигоҳ мекунанд. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 1 миллиону 100 ҳазор сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ёки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. лайкро фаромӯш накунед, фикри худатонро дар комментария нависед. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.